навори имрӯза танҳо барои мардон аст. Титангел мардонагиро чӣ қадар калон мекунад ва чӣ хел онро истифода барем. Фарзанди ман шабо пешоб мекунад, дар ҷойгоҳаш намефаҳмад. Алоқаи ҷинсӣ бояд дар як ҳафта чанд бор бошад. Ҳиҷома кардан барои простатит ва мардонагӣ чӣ фоида дорад дар ҳақиқат? Ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки боз ба 7 саволи шумо ҷавоб гардонем. Пеш аз шурӯи мавзӯъ ду нуқтаи муҳим аст ки мехостам ба сами шумо расонам. Якум, ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, аз ин пас дар ҳар як навор ман ҳамин гуна корти клиникаи Евромедро барои як нафари шумо туҳфа мекунам. Дар ҳар навор аз ин пас мешавад ва бо ин корт дӯстони азиз шумо метавонед ба клиникаи Евромед биёед, онҷое ки мо фаъолият мекунем ва кадом духтуре ки барои шумо писанд аст, чӣ ман бошам, чӣ дигар духтурони клиникаи Евромед бошанд, назди он кас метавонед ройгон бо истифодаи ҳамин корт дароед, машварат гиред, консултатсия гиред ва тавбати шумоам менависам. Барои ба даст овардани ин корт дӯстони азиз якчанд амали хурд аст ки ҳатман бояд шумо анҷом диҳед. Якумаш, ҳатман ба ин навор бояд шумо лайк гузоред. Дуюмаш, як комментарий ягон чи нависед ва ҳатман агар обуна набошед дар канал, обуна шаведу ҳамин наворро ба дӯстони худ равон кунед. Ва ҳар ҳафта рӯзи душанбе насиб бошад дар телеграм канали ман мегузорам чӣ гуна як нафар соҳиби ҳамин корт мешавад. Мо 5 та мехели корт аллакай тақсим кардаги будем соли гузашта дар навори пешина. Телеграм канали манро дӯстони азиз дар зери ҳамин навор дар комментария ва дар описание меёбед ва инчунин дар рӯи экран ман QR коди телеграм каналро мегузорам. Хуб дӯстони азиз, навори мо ҳама вақт мо навори фоиданок мекунем, наворҳои ҷолиб мекунем, барои фоидаи шумо аст. Ҳатман ба ин ҳам шумо бояд лайк гузоред ва ба дӯстони худ равон кунед. Хуб, дуюм нуқтаи муҳим дӯстони азиз, рақамҳои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, рақамҳои WhatsApp клиникаи Евромед ҳастанд. Барои ба назди ман омадан ё духтурони дигари клиникаи Евромед омадан ё ин ки ба назди гинеколог духтури занона омадан, ҳатман ба ҳамин WhatsApp менависед ва марҳамат биёед ва барои шумо он вақте ки қулай аст мо шуморо номнавис мекунем, ягон мушкил нест. Хуб, биёед ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо шурӯъ мекунем. Саволи якум саволи маъруф аст. Бисёр мепурсанд титангел мардонагиро чӣ қадар калон мекунад ва чӣ хел истифода барем онро. Хуб дӯстони азиз, як гел аст, титангел ном дорад. Бисёр дар байни муҳоҷирони мо мутаассифона яъне ки машҳур аст, паҳн аст ва оное ки одамони ба қавле маълумоти олӣ доранд ягон то ягон ин чизоро намехаранд. Рӯзҳо масалан ин чиз истифода ҳам намекунанд барои ин ки бовар надоранд. Вале мутаассифона дар байни муҳоҷирони мо ин чиз машҳур аст ва тахминан 150 сомон нарх дорад ва гӯё ки мардонагиро калон мекунад. Бояд қайд кард дӯстони азиз ки умуман ба мардонагӣ таъсир намерасонад. Умуман агар тасаввур кунед ки ҳамин чиз мардонагиро калон мекард, шумо фикр мекунед ки ҳамин чиз 150 сомон нарх дошт. Албатта ки не. Нархи ман боварӣ дорам ки аз нархи iPhone 17 Pro Max ҳам баланд мешуд. Бовар кунед мана ва навбатам, яъне ҳамон чирадам мисли ҳамон магазинҳои Apple мешуд. Барои ҳамин ин чизоро бовар накунед дӯстони азиз. На ҳамин титангел, ягон маск, крем ба мардонагии шумо умуман таъсир намерасонад. На ягон доруи паҳлавон, на ягон лавлавон, ягон чиз истифода накунед. Ҳамин чизоро зудбовар нашавед. Мардонагиро калон намекунад ин чиз дӯстони азиз, фақат ақли шуморо камтар калон мекунад ки дигар ба ин чизо бовар накунед. Мегзарем ба саволи дигар. Саволи дуюм менависад ки дар қафо лой задан ба простатит чӣ фоида дорад? Хуб дӯстони азиз, байни мардуми мо дар як гап аст. Вақте як нафар дигар фикр мекунад, мегӯяд дар қафош лой молид. Ин ҳам дӯстони азиз мисли ҳамин чиз аст. Ман бисёр мебинам, беморон мебиёнд мегӯяд ки ман ҳамин гуна тавба гирифтам, дар қафоам лой молидан ва агар ки аз нигоҳи тибби исботӣ гирем дӯстони азиз, дар ягон рекомендатсия барои тавбати простатит, заифии мардона, бенаслӣ ягон намуди лой омадагӣ нест. Ин ҳам як мифе аст. Мардуми мо мутаассифона чӣ хеле гуфтам зудбовар аст, ба ҳамин чизо бовар мекунад. Хуб дӯстони азиз, фақат лой, худи ҳамон лой, на танҳо лой, қумас, ҳар чизе ки гармӣ аст барои тавбати простатит, хронический простатит агар шумо дошта бошед ва дард дар поям дошта бошед, метавонад аз ҳисобе ки гармӣ спазмро кам мекунад, аз ҳамин ҳисоб дардро сабуктар мекунад, лекин бемориро нобуд намекунад. Ва ҳамин лой ҳам дӯстони азиз на аз ҳисоби таркибаш, танҳо аз ҳисоби оне ки гарм аст, аз ҳисоби ҳамин гармиш камтарак метавонад ҳамун дарду нороҳатии шуморо сабуктар кунад, лекин чӣ хеле гуфтам беморитона нест намекунад. Шукр дӯстони азиз, сояи тиб пешрафтагӣ аст. Ба ҳар як чизе ки ҳамин усулҳое ки дар байни мардуми мо паҳн шудагӣ аст бовар накунед. Ин чизо барои шумо мутаассифона кӯмак намекунад. Дар асри 21 доруҳо ҳастанд, доруҳое ки дар ҳақиқат исбот шудагианд,
фоида доранд ва дар клиникаи Евромед мо ҳамин чизҳоро барои шумо менависем. Саволи сеюм менависад ки ҳиҷома кардан барои простатит ва мардонагӣ чӣ фоида дорад? Хуб дӯстони аз, ҳиҷома як усули тибби халқӣ ва инчунин тибби исломӣ аст ки дар ҳақиқат баъзе таҳқиқотҳои хурде вуҷуд доранд ки фоидаи онро барои одамон яъне исбот кардаги ҳастанд. Ман ссилкаи ҳамон таҳқиқотҳоро дар зери ҳамин навор мегузорам, метавонед дар онда биомӯзед. вале дӯстони азиз, ҳиҷома кардан ин ҳамчун табобати асосӣ нест, ҳамчун табобати иловагӣ бояд шумо онро истифода кунед ва ҳамонам пас аз машварат бо духтури табобатии худ. ҳиҷома дӯстони азиз якчанд қоидаҳое доранд ки шумо бояд ҳатман онҳоро иҷро кунед. Якум, бояд ҳамин ҳаҷим, ҳамон шахсе ки ҳиҷомаро мекунад бояд маълумоти тиббӣ дошта бошад. Агар ягон мушкилӣ шавад, яъне ба шумо кӯмак карда тавонад. Дуюм, бояд қонуну қоидаҳои асептика, антисептика, яъне тозагиро риоя кунад ва стерилӣ бошад. Сеюм, дӯстони азиз, дар сурохи мақъад, назди сурохи мақъад мумкин нест гузоштан. Дар худи моя гузоштан мумкин нест, дар зери моя гузоштан мумкин нест. Хоҳиш мекунам ҳамин чизро риоя кунем, ба хотире ки ман дидагӣ ҳастам ки дар зери моя мондагӣ ҳастам, баъдан оризаҳои бениҳоят вазнин додагӣ аст. ва дӯстони азиз, барои кадом бемориҳо дар ҳақиқат яъне метавонад ҳиҷома кӯмак кунад, ман дар телеграм канали худ мегузорам. Метавонед телеграм канали ман дароед, ман ссилкаи онро дар зери навор мегузорам, ҳатман дар онҷо боз пурратар яъне барои шумо мефаҳмонам. Чорум, дӯстони азиз, шумо бояд ҳиҷомаро зиёди баъд накунед. Дар 2-3 ҳафта як маротиба кифоя аст ва ҳамин хел ҳамагӣ 4-5 маротиба кифоя аст ва инчунин табобати асосии худро гиред. бисёриҳо суол кардагӣ буданд дар навори пешина ки доктор, мо дар куҷо рафта ҳиҷома кунем, онҷое ки қонуну қоидаҳои асептика, антисептика, тозагиро риоя мекунанд, дар Русия бошад ё дар Тоҷикистон. Ман мутаассифона ҳамин гуна ҷоро намедонам. ман чандин ҷойҳоам рафтам ва худамам ҳиҷома яъне мегирам, маро ҳиҷома мекунанд. мутаассифона ягон то онҳо ба қонуну қоидаҳои яъне тозагӣ, асептика ва антисептика ва стерилнигӣ яъне ҷавобгӯ нестанд. барои ҳамин худатон кобед, дӯстони азиз, ва ёбед. мегузарем ба саволи дигарӣ. Саволи чорум менависад ки дур будан аз оилаи худ барои мард чанд моҳ мумкин аст ва чӣ зарар дорад? Хуб, ин саволро дӯстони азиз бисёр мардоне аз ман суол мекунанд ки солҳои дароз дар Русия кор фаъолият мекунанд ё ягон кишвари дигар ва бисёр мепурсанд ки доктор, мо чанд моҳ масалан дар онҷо истем ва тез баргардем, чанд моҳ пас биёем ки ба ҳамин простатит гирифтор нашем ва баъдан мардонагимо заиф нашавад, ягон мушкил нашавад. Хуб, дар ин ҳолат дӯстони азиз, моҳ яъне муддат он қадар роли муҳимро бозӣ намекунад. дар ин ҷо режими зиндагии шумо роли муҳимро бозӣ мекунад. Масалан, агар ду шахсро мегирем ки дар ҳамон Русия масалан кору фаъолият мекунад. Як шахс дар даруни хона масалан стройка мекунад, ҳаракат бисёр дорад дар даруни хона, ва дуюм шахс дар таксӣ кор мекунад ва доимо шиштагӣ аст. фикр мекунад ки кадом аз ҳамин шахсон тезтар ба простатит гирифтор мешавад. бисёриҳо гумон мекунанд ки ҳамон шахсе ки дар стройка кор мекунад, вале ин нодуруст аст. бисёртар шахсе ки кам ҳаракат аст, ҳаракат надорад, ҳамон шахсе ки дар таксӣ фаъолият мекунад, дар як ҷо бисёр мешинад, он шанси ба простатит гирифтор шудан дар он кас зиёдтар аст. ба хотире ки вақте зиёд шумо мешинед, ҳаракат надоред, гардиши хун дар поён заиф мешавад, суст мешавад ва инчунин застои ҳам хун мешавад ва ҳамчунин застои ҳамон оби мание ки бояд барояд. ва ин оқибат ба он оварда мерасонад ки шумо ба простатити музмин гирифтор мешавед. вале шахсе ки бисёр ҳаракат дорад, спорт заниматсия мекунад ва хобаш дуруст аст, яъне ки сари вақт хоб мекунад, хӯрокҳои дуруст истеъмол мекунад, зиёд об менӯшад, доимо яъне режими зиндагиаш хуб аст, он назар ба ин шахс камтар ба простатит гирифтор мешавад. вале ба ҳар ҳол, дӯстони азиз, тавсияи ман ҳамин аст ки ҳар чӣ зудтар ба назди оилаотон биёед ва бисёртар якҷоя зиндагӣ кунед ки ҳамин алоқаи ҷинсӣ кардани шумо, ҳамин чиз профилактика на танҳо барои гирифтор нашудан ба илтиёби ғадуди простата аст, инчунин профилактика барои сар назадани бемории саратон, яъне рак простата аст. Инам пешгирӣ мекунад ва инчунин барои ҳамсаратон ҳам ҷабр нашавад. барои ҳамин ҳар чӣ зудтар, ҳам қадре ки шароит доред, тезтар назди оилатон биёед. вале агар шароит надоред, таксӣ кор мекунед, кӯшиш кунед пас аз 60 дақиқа берун бароед ва як приседание кунед, яъне шишта мехезед муддати 5 дақиқа. кӯшиш кунед ки хунук нахӯред, ягон ҷои шуморо сармо назанад, дар ягон ҷои хунук нашинед, кам зал равед, дар як ҳафта 3 маротиба ақаллан шумо ягон давидан аст, намедонам эллипс аст, велотренажер аст, ҳамин корро бояд шумо анҷом диҳед. хӯрокҳои хуб хӯред, истеъмол кунед, меву сабзавот, хоби дуруст дошта бошед
ва миқдори зиёд об нӯшед. Ҳамин чизо пешгирӣ мекунад, ки шумо зудтар ба простатити музмин гирифтор нашавед. хуб, мегузарем ба саволи дигарӣ. саволи панҷум менависад, ки фарзанди ман шабҳо пешоб мекунад дар ҷойгашт ва намефаҳмад. чӣ кор кунем? хуб, дӯстони азиз, то 5 солагӣ инро дар забони тиб физиологически нурез мегӯянд ва одатан сабаб дар ин аст, ки то 5 солагӣ дар кӯдак ҳамун системаи асаб, торҳои асаби ҳамун пешобдон, торҳои асабаш пурра, яъне расидагӣ нест. ва то 5 солагӣ бисёр вақт худ аз худ хуб мешавад ва ҳамун чиз мерасад, ҳамун торҳои асаб хуб мешаванд, яъне дигар кӯдак пешоб намекунад. вале ҳаст ҳолатҳое, ки боз дар кӯдакон то 10 солагӣ метавонад ҳамин система оҳистатар, яъне бирасад, яъне тайёр шавад ва развития ба забони русӣ мегӯянд, ҳамин чиз дертар мешавад ва дар 10 солагӣ пурра инкишоф меёбад ҳамун системаи шошаи таносули кӯдак ва торҳои асаби он. ва дар ин ҳолат дӯстон аст, кӯдак то 10 солагӣ метавонад ки пешоб кунад ва баъдан худ аз худ спонтанна метавонад дигар пешоб накунад, яъне гум шавад. вале агар аз 10 сола боло шуду то ҳанӯз пешоб мекунад, ҳатман ман барои шумо тавсия медиҳам, ки ба духтури кӯдакона ва инчунин урологи кӯдакона кӯдаки худро баред ва нишон диҳед. ҳастанд ҳолатҳое, ки дӯстони азиз сабаб мешаванд, ки кӯдаки шумо метавонад дигар ҳамин хел пешоб кардан гирад. масалан стресс, тарс ва инчунин авлудия ҳам метавонад шавад. агар масалан волидайн ҳам зан ва ҳам мард агар дар кӯдакӣ пешоб кунанд, ва шанс 70% аст, ки фарзанди шумо ҳам дар кӯдакӣ метавонад пешоб кунад ва ин ҳам худ аз худ нобуд мешавад. ва инчунин як нуқтаи муҳими дигар аст, дӯстон аziz, баъзе шахсон назди уролог вақте кӯдаки худро мебаранд, тез кӯдаки худро мебинанд, ки пешоб мекунанд, масалан 8 сола 7 сола инфексияҳо мекованд ва бинии он касро кӯдакро мебинанд, ки масалан ягон чиз зиёдӣ бошад, метавонанд палип бошад, рафта ҷарроҳӣ кунанд, лекин ин мушкилӣ бартараф намешавад, ба хотире ки инфексияҳо ва палип дар бинӣ бениҳоят дар кам ҳолатҳо сабаби шабона пешоб кардани фарзанди шумо мешавад. бисёр вақт худ аз худ гум мешавад, вале ба ҳар ҳол агар дидед, ки гум намешавад, то 10 солагӣ ҳатман ба педиатр ва инчунин духтури кӯдакона баред. ва бисёри онҳоро дӯстони азиз шумо худатон бояд омӯзиш гузаронед. ҳатман аз будилникҳо истифода кунед ва памперс напӯшонед барои кӯдаки худ барои хоб кардан, ба хотире ки вақте шумо памперс мепӯшонед, кӯдак вақте шабона пешоб мекунад, дигар хушаш наметиҳад, ҳамун памперс дорам гуфта сар додан мегирад. ва ин чиз бояд барои он кас мисли як рефлекс шавад. барои ин чиз шумо бояд тез кӯдаки худро бедор кунед, омӯзонед ва он безор мешавад. дигар барои оне ки бисёр шумо он каса бедор накунед, худаш як бор хеста пешоб мекунад, дигар худро меқабад. ва инчунин вақте ки медонад, ки масалан ҷойш тар мешавад, чӣ хел аст, хуб нест, неприятне аст, вақте аз хоб бедор мешавад, ҷойш тар аст ва шар медорад, изо мекашад ва син солаш калон шудан гирифт, хонаи амакаш, холаш рафтан неудобна мешавад, кӯдак худаш омӯхтан мегирад, ёд гирифтан мегирад. барои ҳамин бисёри баъд бисёр даги ҳастанд беморон ба назди бисёр духтурон мебаранд, ин мушкилиро бартараф кардан наметавонанд. сабр кунед, худохоҳ дар бисёр ҳолатҳо худ аз худ ин чиз гум мешавад. мегузарем ба саволи дигарӣ. саволи шашум менависад, ки саҳар аз хоб мехезам, гурдаҳо шах мешавад, тавбат кардам, гум намешавад, бисёри баъд тавбат кардам, чӣ кор кунам? хуб дӯстони азиз, бисёр вақт ин миофасциальный синдром аст ё спондилоартропатия. дар он қисме ки шумо дардро ҳис мекунед шахшавӣ, баъзе мушакҳо ҳастанд, торҳои асаб мегузаранд, ки онҳо метавонанд илтиҳоб гиранд ва дар шумо ҳамин дардҳои шахшавӣ пайдо мешавад ва умуман ба гурдаи шумо рабт надорад. барои ҳамин шумо бемории набударо тавбат мекунед, меред канефрон мехӯред, ягон антибиотик мехӯред, барои шумо кӯмак намекунад. ҳолон ки мушкилӣ дар мушакҳоу торҳои асабу дигар, яъне қисмҳои анатомии ҳамун пушти шумо аст. барои ин чиз дӯстони азиз, шумо фақат як чизро донед, ки гурда ҳамин хел хосият дорад, ки дар бисёр ҳолатҳо бениҳоят кам ҳолатҳое ҳастанд, ки дутарафа дард мекунанд. тасаввур кунед, ки як бора ҳар ду гӯши шумо бемор шавад, ё ин ки ҳар ду чашми шумо хеле бениҳоят кам мешавад. гурда ҳам ҳамин хел аст, як тараф одатан бемор мешавад ва дарди он аз хобравии шумо, позаи шумо умуман, яъне ба ин чиз рабт надорад. шумо ростоед, дароз мекашед, чӣ коре мекунед, дард кардан мегирад, то ин ки ҳаминро тавбат накунед. ва инчунин дар пешобдони шумо, дар пешоби шумо аниқтараш, дар таҳлилҳои пешоби шумо баъзе тағйиротҳо мешаванд, агар мушкилӣ дар худи гурда бошад. ва агар шумо дар узи ягон қум нишон дод, ё ин ки дар пешобатон мебинем ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои хавотириш нест, рафта назди духтурони асаб ҳамин мушкилии худро бартараф кунед. ва одатан ҳамин агар миофасциальный синдром бошад ё
спондилоартропатия бошад ягон мушкили бопуш бошад, ягон по зада хубтару беҳтар мешавад, ягон по зада бадтар мешавад. Ин агар гурда бошад умуман нигоҳ намекунад ба ин чизо. хуб, мегузарем ба саволи дигари. саволи ҳафтум ва саволи охирон менависад ки алоқаи ҷинсӣ бояд дар як ҳафта чанд бор бошад. хуб дӯстони азиз, алоқаи ҷинсӣ кардан дар байни мардуми мо мисли як мусобиқа кардаги ҳастанд. масалан ду нафар дар ҷо мешинанд, мегӯянд ман ин хелам, ман он хелам. ин ба он гапҳоям бовар мекунад. баъд мебиёд акам чӣ ба ман рафиқи ман мегӯяд ман 7 маротиба метавонам алоқаи ҷинсӣ кардан, лекин ман худамошам як бор мекунам. тамом. ба хотире ки бисёри шумо дар физиология аст. баъзеҳо дар ҳақиқат метавонанд аввали оиладоршавӣ чанд маротиба алоқаи ҷинсӣ кунанд, лекин бисёри онҳо дар давоми ҳаёт сус шудан рафтан мегирад. вале намешавад. ин чиз як мусобиқа нест ки ман гӯям ки шумо бояд ҳатман ҳамин қадар бояд алоқаи ҷинсӣ кунед. ин хеле нест. бояд розигии тарафайн бошад. ҳам шумо розӣ бошед ва ҳам ҳамсаратон розӣ бошад. агар ки он кас розӣ набошад, баъд нофаҳмиҳо дар оила мешавад. лекин ҳаст нормативе ки агар шумо ҳамин қадар алоқаи ҷинсӣ кунед дар як ҳафта масалан бо ҳамсари худ, риски гирифтор нашудан, яъне профилактика гирифтор нашудан ба бемории илтиёби ғадуди простата ва дар оянда ба бемории рак дар шумо агар ҳамин қадар алоқаи ҷинсӣ накунед зиёдтар мешавад. ин таҳқиқотҳо ин гуна аст. масалан аз 20 сола то 30 сола дар як ҳафта то 3-5 маротиба кифоя аст. ҳамин қадар син сол ки рафтан гирифт, дӯстони азиз, ҳамин миқдор кам шудан мегирад. ман як графикро, яъне ҳамун таблицаро дар рӯи экран мегузорам ва синни соли худатон чанде бошад, ҳамин қадар бояд шумо алоқаи ҷинсӣ кунед, то ин ки профилактика барои касалиҳои саратонии ғадуди простата ва инчунин барои гирифтор нашудан ба бемории илтиҳоби ғадуди простата, простатит, шумо бояд ҳамин қадар алоқаи ҷинсӣ кунед. беҳтару хубтар мешавад. вале чӣ хеле гуфтам, ягон мусобиқа нест. баъзеҳо метавонанд дар як ҳафта масалан 2-3 маротиба кунанд, худаш розӣ аст, ҳамсараш розӣ аст, ягон мушкил нест. вале баъзеҳо масалан баръакс мушкилиҳо доранд. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки мо ба саволҳое ки шумо равон кардед ман тавонистам ба пуррагӣ ҷавоб гардонам. вале ба ҳар ҳол ягон чиз агар нофаҳмо бошад, ягон суолҳо бошанд, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед. мо як навор карда боз ба ҳамин саволҳои шумо бо ҳамин тарз ҷавоб мегардонем. агар навор барои шумо писанд омада бошад, ман боварӣ дорам ки барои шумо писанд омадагӣ аст, ҳатман лайк монед. дӯстони азиз, ин сабаб мешавад ки навор яъне паҳн шавад. ва ягон комментария нависед ва ба ёру дӯстони худ равон кунед. агар обуна набошед, ҳатман дар шабакаи ман обуна шавед. мо насиб бошад, боз наворҳои хубтару беҳтар барои шумо тайёр карда пешниҳод мекунем. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.